бедокумент дар Москва дига гаштан намешавад. Бале бародарои азиз, ҳозир як давр замоне шудагие ки агар дар документҳои шумо камтарак мелки проблема ҳам боша, шумо дар проблема мекунанд, ё депор мекунанд, ё водворение мекунанд, ё ки шумо дар ягон штрафи калон менависанд. Ба ҳамин хотир вақте ки ай Тоҷикистон ба Россия мебиёед, ай ҳама дар хубош ҳуҷҷатҳои хона, документҳои хона 100% карда ба дар Москва гардем. Дигар проблемаи дига проблемаи сим-картаи бародаро. Агар ки сим-картаи шумо дар номи насаби дига одам боша, лучше истифода накунед. Ё ки сим-карта шумо бе номи нишон боша, шикаста партоен истифода накунед. Барои чӣ? Шумо як сим-картаро бе номи нишон мегиред, ё ки ба номи як рафиқи дигатон сим-карта мекушоед. Агар дар сим-картаон госуслуги банковский карта доштагӣ бошед, вай одам метавонад ки бемалол сим-картаи шуморо вастановид кунад ва дар картаҳои шумо доступ пайдо кунад. Ё ки ягон нафари дигар рафта ҳамун сим-карта ки бе номи нишон гирифтагиен, ай любой салон оформи карда ба номи худ официально мегираву дар госуслуги дар збери шумо доступ пайдо карда, но ягон проблемаи майдак барои шуморо мекунад. Лучше дар хел сим-карто полни даст кашед. Ва як чизи дигар ногуфта намонад, агар ки шумо биометрия госуслуги надошта бошед, барои шумо дар ягон ҷо сим-картаро официально наметиҳанд. Ба ҳамин хотир ма ҷойро барои шумо нишон медиҳем ки дар ин ҷо боша бе пул, ягон пул расход намекунед. Вақте ки шумо ай Тоҷикистон меоед, метавонед ки прямо ба ҳамин адресҳои мо биёед. Дар ин ҷо боша барои шумо ининен СНИЛС, госуслуги, биометрия, картаи Тинькофф ва я сим-картаи дига ай кадом компания ки шумо мехоҳед барои шумо бепул официально карда метиҳанд. Ва бисёри бародарои дига боша госуслуги хусусан кодашон ё фуромӯш кардагиянд, ё ки мехоҳанд ки вастановид кунанд. Дар ин ҷо боша шумо метавонед ки госуслугитонро вастановид кунед ба нархи арзон. Ё ки кадоми дигар перевод паспорт дар кор мешавад, метавонед ки переводои паспортитона не только перевод паспорт, чӣ ҳуҷҷате ки барои шумо переводш дар кор мешавад, нотариальни, официальни барои шумо ба нархи арзон пешниҳод мекунанд. Адресҳои мо боша дар шаҳри Москва, метро Бутырска, торговый центр Зелёний. Вақте ки дар торговый центр Зелёний медоед, дар рӯ павортон боша магазини Реалфон мешавад ки ай ҷо бо метавонед ки ягон телефони арзонак барои аминара харидорӣ кунед ва дарши боша метавонед ки ба павилёни Реалнасия муроҷиат кунед. Агар шумо ягон саволи дигар дошта бошед, рақамҳо дар рӯи экран метавонед ки занг занед, саволҳои худтонро пурсон шавед.